бародарон ва хоҳарони азиз, дидестен ки одамое ки вазифа доранд оиди ҳамин масъалаҳо мехезанд, гап мезананд. аммо масъалаи хайпове ки ҳастай, ҳар як сеюму чоруму панҷуму шашуму ҳафтум одам хеста видео кардестай. аз ҳамон одамое ки ҳар рӯз видео кардестанд хоҳиш мекунам, хоҳиш бародарон ва ҷавонони тоҷикистон, вақте ки дар тоҷикистон дар номуси духтарҳои тоҷик даст мезананд, даштномаҳо мекунанд ки модаратона фалон кунем, либосҳои мусулмонотона бибурорен, шумо намедонед террористу экстремист, бихезен ҳамун хоҳарони мусулмонотона ҳимоят кунен ва шумо мардитона дар ҳамун ҷа хоҳиш мекунам нишон битиен. Не ин ки мардитона дар масъалаи Абдурозиқи Барон нишон битиен ва дар ин масъалаҳои хайпови бихезен видео бикунен, ҳаматон ба умеди намедонам хайп, ба умеди оне ки ҳамсинфотон бигӯянд ки фалони бисмадони Ҷамшеду Хуршеду Фирӯзи дигар видео кардӣ, чихе суханҳои тенҷ гуфтӣ, пишти Барона гирифтӣ, пишти Абдурозиқа гирифтӣ. имрӯз Барон якумин шахсе мебошад ки ҳамун шогирди даҷҷолае ки ҳамин даҷҷол пага биёяд, Барон айқибаш мерава ва шахсе мебошад ки имрӯз дар ҷомеаи мусалмоннишини Тоҷикистон фасод, дар замини Аллоҳ фасод ҷорӣ мекунад. мо аз барои Аллоҳ ин гуна одамҳоро шу мебинем ва ин амалҳошона мо қабул надорем. албатта чи ин раққосаҳое ки мекунанд дар клипҳои худшон, духтарое ки тамоми аъзои баданшона дида мешавад, чи репҳошон, ин амри маъруфу оятҳои қуръонӣ мондагиянд, инҳо бошанд ба чи ба ҳамун репҳои худшон даъват мекунанд. мутаассифона албатта ки мо шумо мефаҳмем ки бародарон ва хоҳарони азиз, ин гуна ҳолатҳо мешаванд, ҳардушон мутаассифона гуноҳ гирифтаистанд. бовар мекунем ки не Абдурозиқе ки ният дошт ки як моло шавад, як қори шавад, имрӯз рӯзона миллионҳо гуноҳ гирифтаистанд. хабар дорем ё ки не? дар шабакаи инстаграми ӯ тақрибан миллионҳо подписчикай видео мекунад, видеоша миллион одам тамошо мекунад. дар ӯ видео духтарҳое дида мешаванд ки тамоми аъзои баданшона мутаассифона дида мешавад. дар вақти саҳобагон, тобеинон ва тоба тобеин ин гуна имкониятҳо набуд ки саҳобаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар як рӯз 1 миллион гуноҳ бикунад. агар ки мегуфтем ҳамин чизое ки дар оянда мешавад, бовар шояд намекарданд ки чӣ гуна одам дар як рӯз метавонад ки физически аз уҳдаи 1 миллион гуноҳ кардан бибирояд. ин рости гап ғайриимконае. ба Абдурозиқ додари мо шумо бародарон ва хоҳарони азиз муроҷиат дорем. додарҷон, дар давлати Дубай ту зиндагӣ кардестай, машааллоҳ ту мехостӣ ки ҳофиз шай, қории Қуръон шай, ҳофизи Қуръон шай, бира дар Дубай, дар ҳамун ҷотон, дар беҳтарин масҷид, дар пеши беҳтарин қорӣ, дар пеши беҳтарин ҳофиз дарс бигӣ. имконият дорӣ. қасам ба бузургии Аллоҳ додарҷон, агар ки худои нишонатия пага аз дунё бигзарӣ, бо ҳамин фисқу фасод, бо ҳамин корҳое ки дар дини ислом маъмнӯъ мебошад, яъне ки мумкин нестанд, гуноҳанд, ва аз дунё агар ки гузарӣ, дар қиёмат корот хароб мешавад. ин одамое ки тура ҳай кардестанд ки бикӯ давом битеву дигару дигар, онҳо албатта ки душманони туанд. албатта ки душманони туанд. агар ки онҳо бародарони ту мебуд, мегуфтанд ки Абдурозиқ додарҷон корҳои ҳарома кам кӯ, мисол бо ҳамун бурак камтар клипҳо кӯ, бо духтарои лич клип накун. мо калонем, мо бояд додарони худамонро, насли навраса ҳамин хел таълиму тарбия бикунем дар покизагӣ, на ин ки дар ҳаромиву дар репхониву дар зинокорӣ мо онҳоро дастгирӣ кунем. пага як тай дига тоҷик мехеза мерава, порноактёр мешававу видеои зино мекунаву миллион одам вая тамошо мекунанд. чӣ мо фахр кунем ки як тоҷики порноактёр дорем? аъузу биллаҳ, намешава. албатта барои ҳамин мо дар гуноҳ чӣ гуна ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола дар Қуръон мега дастгирӣ кунед бародаротона дар амалҳои хуб ва дастгирӣ накунед дар амалҳои гуноҳ, пас мо дастгирӣ мекунем дар амалҳои хуб. ва додарҷон Абдурозиқ, мо ба ту муроҷиат дорем ва гуфтанем ки иншааллоҳ ҳамин корҳои ҳароме ки ҳастанд рӯз то рӯз кам кун ва бира иншааллоҳ ки дарси Қуръона бихон. ва ман боварӣ дорам ва мо мусалмонҳо боварӣ дорем ки беҳтарин қории Қуръон мешавад дар Дубай ва фикр мекунем ки дар ҳамун яке аз масҷидҳои Абудаби шояд тура ҳамун имом бимонану дар ҳамун ҷа ҳофизи Қуръон бошад. умедворам якоя ки шумо сиҳату саломат мебошем бародарон ва хоҳарон. умедворам ки видеоро дастгирӣ мекунем. чӣ фикру ақидае ки дорен, мисоли гап дар таи комментария баён мекунем. ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.